Ассалому алайкум, муҳтарам Ҳоҷӣ Мирзо. Худованд ҳамеша шуморо нигоҳ дорад ва забони шуморо ҳамеша гӯё гардонад, ки мо аз ин панду насиҳатҳои шумо роҳи ростро ёфтему аз корҳои бад дур шудем ва бо шарофати мавъизаҳои шумо бисёр касон роҳи ростро ёфтанд ва ҳамаи ҷавонони ноҳияи мо мухлиси шумо шуданд. Ҳамеша сабтҳои кассетавии шуморо интизоранд ва аз шумо хоҳиш илтимос намуданд, ки ҳамин шеъри нависондаро аз забони шакарини шумо шунавем. Илтимос, ҳамин кассетаро мо ба Россия мебарем ва як гурӯҳ мухлисони шумо аз ноҳияи Калхозобод, аз масҷиди Мулло Умар. Инҷа як шеъри ин бародар Мулло Умар, яъне китобат кардан аз ноҳияи Калхозобод, ки ина мо баҳри шумо хонем, майлаш мехонем. Оё шумо аз зардии дандони худ ва сиёҳии дандони худ шарм медоред? Ғамгин набошед. Табобати ин дандонҳои хунук гирифта ва инчунин сафед кардани дандонҳо, инчунин рост кардани дандонҳои каҷшуда. Духтури дандон дар Федератсияи Россия, шаҳри Москав. Дар рақамҳои рӯи экран буда дар тамос бошед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Оё шумо барои гузаштан аз сарҳад душворӣ мекашед? Муҳлати ҳуҷҷатҳоятон ба охир расидааст. Пас ман барои шумо хизматрасонии ширкати Нурмуҳаммадро пешниҳод мекунам. Бо мошинҳои наву замонавӣ, бо бовариву эътимоди комил, тавассути ронандагони марду зан шуморо аз манзили истиқоматиятон то хати сарҳад бурда барои убури марз мусоидат менамоянд. Ёдовар мешавем, ки агар шумо аз номи шабакаи Ҳоҷӣ Мирзо муроҷиат намоед, бароятон тахфиф ироа карда мешавад. Рақамҳо барои тамос: ҷамъ 7 926 319 59 61. Дорухонаи Шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. Самюн Ван барои шахсоне ки хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. М плюс Эпимедиум барои боқувват шудан, хуб кардани гардиши хун, барои тӯлонӣ кардани ҳамхобагӣ. Мас Пигменто барои касалиҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. Биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар. Крем Френк барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. Масла Хилбе барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. Фатзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. Ҳар луқма ки мехӯрӣ бигӯ бисмиллоҳ, ҳар як нафасе фурӯ барӣ ё аллоҳ, ҳар кор ки мекунӣ худо хоҳаду гӯй, корат ба ривоҷ мешавад иншоаллоҳ. Ҳар кас ки бувад бандаи озоди худо, шукрона кунад ба доду нододи худо. Ҷуз меҳри худо, ҷуз меҳри худо кай бувад меҳри дигар, кай ёди касе кунад ба ҷуз ёди худо. Рафтан шоҳон аз пай дар юздаре, бишкаст кулоҳу қадаҳу кӯзагаре. Хорӣ бувада оқибати умри азиз, бетоату бенамозу берӯзагаре. Албатта ин худо раҳмат кунад ин бародар Мулло Умарро, бисёр як яъне шеъри неке ки ҳама аз панду насиҳат иборат ҳастанд. Аслан шеър хондан дар ислом ин ҳеҷ халалу нуқсе надорад. Яъне шеъре ки агар ӯ мазоқ набошад, шеъре ки вай дурӯғ набошад, вай дар ислом хондани ин шеър ҳеҷ ғалате нест. Барои ҳамин худованд дар ҳар як калимае ки ин бародар эҷод карданд, худо ҳасанот дар номаи аъмолаш китобат кунад. Ассалому алайкум домлои азиз, аз шумо хоҳиш дорам дар ҳаққи падари ман ва ҷамии гузаштагон ва мушкиле дорам дуо кунед, дар нигаҳбони худо бошед. Худои меҳрубон ин падаре ки алҳол ин фарзанде ки аз ҷониби падараш шояд ки дуо талаб карда бошанд, худованд ин падара ҳар муроде ки дошта бошад ҳосил бигардонад, агар гузашта бошад худо раҳмату мағфиратш бигардонад ва ин мушкилоте ки ин бандаи ту дорад худоё бо фазли худат он мушкилота осон бигардонӣ. Амин ё раббалъоламин. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم بابای داملا. سوال: موی سری که ما جوانان نیمش را بریده خود را زیبا میکنیم، این مو به نام تیتانیک مشهور است، جایز است کردنش یا نه؟ سوال دوم: حضرت محمد صلی الله علیه و سلم همگی 93 سال عمر داشت، 63 سال در دنیا، 30 سال دیگر در شب معراج، حقیقت دارد یا نه؟ یعنی این برادری که اولین سوال کردن که ما جوانها امروز مویهای سر یک قسمش میگیریم یک قسمش نمیگیریم که به نام تیتانیک مشهور است. اصلا موی سر که حدیث ابو هریره هست، پیغمبر خدا میگوید من کان له شعر فلیکرمه، هر کسی که اگر موی سر داشته باشد بایستا که موی سر پاکیزه نگه بدارد. یعنی داشتن موی سر این گناه نیست، داشتن موی سر این غلط نیست و تراشیدن موی سرم غلط نیست، خطا نیست، بلکه وقتی که شما موی سر دارین و موی سر دوست می‌دارین باید که باید تازه نگه بداریم، پاکیزه نگه بداریم. این همچی است، سنت است. چی موی سر ماندن چی پاکیزه نگاه داشتنش سنت است، این هیچ گناه در اسلام ندارد. لیکن یک قسم موی سر تراشیده می شود، یک قسم سرش تراشیده نمی شود. یا اینکه مثال وقتی کودک تولد می شود، یک حق پدر همین است که موی سر کودک باید تراشد و مقدار همان وزن موی سر باید که طلا دهد، شاید 1 گرم میآید، شاید نیم گرم میآید و یا به سامانی میگرداند، در فقیرها و مسکینها تقسیم میکند. همین بعض کودک ها را میتراشند و در پس موی سری و یک دمچک میگه ما یک دمچکه میمانند دراز. همین ها را پیغمبر چی گفتند؟ چی همین تیتانیک و چی همین دمچکه که از پس سر کودک میمانند. این حدیث ابن عمر است که هم بخاری روایت میکند هم مسلم روایت میکند. پیغمبر گفتند که ابن عمر میگوید سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم ینها عن القضع. پیغمبر خدا از قضع من کردند. من شنیدم میگوید عبدالله ابن عمر از قضع من کردند. قیل لنافع ما القضع؟ حضرت نافع را پرسیدند قضع چی هست؟ یحلق بعض رأس الصبی و یترک البعض. پیغمبر گفتند بعض سرش را میتراشد و بعض سر او را باقی میماند. این را قضع میگویند. پیغمبر از این قضع تمام امت خود من کردند. از این خاطر از همه جوانها همان طریق پس کردنی که یعنی در دوره های شوروی بود که همه یک زیل پس میکردند، امروز ما و شما تقلید میکنیم. تقلید داریم به همون کافرهایی که امروز چی یک مصیبت کلان بالای مسلمان ها آوردگی هستند. همون اکتیارهای امریکایی که همین تیتانیک و باز دیگر نمودهایی که برآمده است، اونها مثال در سری خود دارند. امروز مسلمان ها همونها را دیدند تقلید بر اونها کرده ایستادند. این گناه است، این گناهگار میشوین شما. کسی میخواهد پاکیزه تراشد و اگر نمیخواهی یک رنگ همشه یک زیل پس کن، این بهتر است از او یکی نیمی سر تراشیدگی و بالای سر در یک قسم هست. یا اینکه امروز همون یهودی ها را شما نگاه کنین، در بین یک شاخ میگذارند، دو طرف میتراشند. همون آهسته آهسته امروز تیتانیکش آمد، فردا همون شاخش هم در بین ما و شما پیدا میشود. و این شرمندگی است. ما نخواه که در کافر پیرو شویم، نخواه ما تقلیدی در یهودی کنیم. همون یگان یهودی لباس شما را و همه طرز عرف و عادت مسلمان قبول میکند و قبول نمیکند و این کار برای خودش پس میشمارد که لباس یک مسلمان را بپوشد. امروز ما و شما تقلیدی با اونها میکنیم. این به نهایت گناهگار میشود شخص. همان آدم سرتراشه که همینها را به این احوال میکند وی هم گناهگار است. خدا در قرآن میگه تعاونوا علی البر والتقوا ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. شما یک برادر مسلمان در کار ثواب یاردم کنین، در کار گناه یاردم نکنین. Парикмахер овардани духтарҳомон камӣ карда буд, ки имрӯз бачаҳо ба ин аҳвол заданд. Чӣ дар тарошидани мӯи сари бачаҳо, чӣ дар рӯзи никоҳе ки ба як бача шумо духтара медиҳен, духтартона ки сартарошҳоро меорен, абрӯҳошона борик мекунанд, дар чеҳраҳои рӯйҳои онҳо чӣ қадар кремҳову чӣ қадар краскаҳоро мешаканд, мӯйҳои сари онҳоро пешову пасҳоро мебуранд. Инҳо да падару модар гунаҳгор ҳастанд. Инҳо да шумо аҳамият диҳед, бовар ку бепарвоӣ накунем. Ба худо қасам, агар ҳамин беномусиву ҳамин бепарвоӣ мо шумо бошад, духтарҳои мо шумо ҳамин 5 сол пас аз ғарбиҳо мегзаронанд. 5 сол баъди дигар аз ғарбиҳо мегзаронанд. Ин маъракаҳои ифлосе ки дар байни мо шумо пайдо шудааст. Ҳамаи ин дар калонтарҳо албатта гунаҳгор ҳастанд. Агар пеши роҳи ин корро нагиранд, бепарвоӣ кунанд, ғайрати исломишонро нишон надиҳанд, ҳамаш гунаҳгор мешавем. Ассалому алайкум домлои муҳтарам, ширин сухан. Аз шумо як чизро пурсиданӣ ҳастам. Оё мояи гусалларо хӯрдан дуруст аст ё на? Ҳамин гӯшти ҳалол мондагӣ шумо ҳамин думби ҳар як ай қадар гӯсфанд худо ҳалол кардааст, гова ҳалол кардааст, мурғ ҳалол кардааст. Ин қадар неъмати ҳалоли худо мондагӣ шумо як чизҳоеро савол мекунед. Ҳаминро 3 бор шуд мепурсад. Ай қадар ҳавас дошта бошӣ, рафта хӯрдан бигир, ҳаром аст. Табиати одами мусалмон нахоҳ ки мояи гусаллаву мояи буққаву дигар дигарро хӯрад. Ин қадар мисол табиати мисол ғализу палид аст. Шукр, ин қадар неъматҳои ҳалоли худо бисёр аст, гоҳе аз онҳо истифода кунед. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум домлои азиз. Ман аз номи худам Умаров Шералӣ, истиқоматкунандаи қишлоқи меҳнатободи хоҷагии Сафарови ноҳияи Фархор, ман мухлиси ашадии шумо ҳастам. Ман як шахси аз ҳар ду чашм оҷиз ва аз ҳисоби илму маърифат бесавод ва ба сабаби гӯш кардани фиттаҳои шумо аз хело масъалаҳои шаръӣ огоҳ шудам ва хоҳиши онро дорам ки дар маҳфилҳои мустаҷоби дуо дар ҳаққи ман дуое кунӣ барои авфи гуноҳон ва барои маҷлои аз басар, яъне аз барои бино шудан. Аз сабаби зист ва оҷизии чашмҳо ба дидори шумо муваффақ нашуда истодаам. Агар имкон бошад, аз фиттаҳои дар рӯзҳои ҷумъа сабт гардида ба ман ҳадя равон кунед. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Домла, аз шумо миннатдори бисёр ҳастам ки ҳар шаб дар масҷид фиттаҳои шуморо гӯш мекунем. Хуш ба ҳолатон. Худои меҳрубон, ин падаре ки аз ду чашм оҷиз ҳастанд, худоё давлати пирӣ ва имони комил насибу рӯзиш бигардон ва ҷамеи мушкилотҳоша худоё осон бигардон ва танша то дами охир худоё сиҳату саломат нигаҳ бидор. Амин ё раббулъоламин. Агар ягон намояндаш бошад, биёяд, иншоалло аз инҷа мегирем. Чанд фиттае дар кор бошад медиҳем, ҳадя бурда дар ҳаққи мо дуо кунанд. Ассалому алайкум домлои азиз. Бо саволи ман ҷавоб гӯед. Аз паси одаме ки занашро талоқ кардааст, оё намоз хондан ҷоиз аст ё на? Яъне одаме ки агар занша талоқ карда бошад ва дар ҳамон дохил боз имоме бошад ки аз он да афзалу беҳтар бошад, ин сурат да аз паси ин имом намоз хондан кароҳият дорад. Яъне дар дили ту ки шаки шубҳа ҳаст, аз ин хотир намози ту агарчи мақбул мешавад, дар назди худо қабул аст аз рӯи фатво, лекин модоми шаки шубҳа ки дорӣ, дар намоз кароҳият пайдо мешавад. Агар имоме аз он да дида беҳтару афзалтар бошад, марҳамат уна пеш дароранд. Лекин агар набошад, вай намоз хонад, боке надорад дар намози шумо. Талоқ кардани зани ӯ ба намози шумо ҳеҷ залале надорад. Дуруду раҳмати худо бар шумо бод. Ман як хоҳиш дорам ва аз шумо маслиҳат гирифтанӣ ҳастам. Ман дар моҳи июл хонадор мешавам ва мехоҳам ки Худованд фарзанде бар ман диҳад ки ӯ бо шарму бо ҳаёву худотарс бошад. Оё ин ягон роҳ дорад? Яъне ин бародар мегӯяд дар моҳи июл ман хонадор мешавам ва аз ҷониби Худованд фақат хоҳони он ҳастам ки як фарзанди бо ҳаёву фарзанди худотарсе барои ман насиб гардонад. Оё ин ягон роҳе дар ислом ҳаст? Дар ислом барои зиндагии некро, барои яъне зиндагӣ кардан бениҳоят барномаҳои зиёде вуҷуд дорад. Аз он ҷумла ман барои ин бародар як ҳикоя мекунам ва аз зани худ агар ин муомиларо талаб кунад, иншоаллоҳ Худо ӯро фарзанди хуб медиҳад. Мегӯяд дар Афғонистон як замон як подшоҳе буд ба номи Дӯст Муҳаммад хон. Рӯзе мегӯяд навкарои ӯ, хизматгорҳои ӯ ба ӯ хабар оварданд ки амир Дӯст Муҳаммад хон болои берун аз шаҳр як лашкаре ҷамъ шудааст ва мехоҳанд ки бо Афғонистон ҳуҷум кунанд ва ин мулки мо ва шуморо тору мор кунанд. Чӣ гунае ки имрӯз бечора мардуми мустазъафи афғон дар зери зулми ин яҳуд гирифтор аст, бояд ҳамаи шумо вазифадор ҳастем ки дуо кунем ки Худои меҳрубон ин яҳуда аз болои қавми мусалмон дур бигардонад. Онҳо ҳеҷ вақт барои некбахтӣ ин мардум омадагӣ нестанд. Онҳо барои ифлос, барои палид кардани ҷомеаи исломӣ омадагӣ ҳастанд. Мегӯяд як лашкаре беруни ҳамон Афғонистон қарор дорад, мехоҳад ки мулки тура, салтанати тура ҳамаша барҳам диҳад. Ин Дӯст Муҳаммад хон ғамгин шуданд ва як фарзанде доштанд. Ин фарзандро дарҳол вазири мудофиа эълон кард, яъне сардори лашкарҳое ки дар ҳамон мулки худ дошт эълонш кард. Бо чанд ҳазор лашкар супориш дод ки рафта бо ин лашкаре ки беруни шаҳр қарор дорад бо ин ҷанг кунед, биҷангед то ки инҳо вориди Афғонистон нашаванд. Ин ҷавон, ин писари Дӯст Муҳаммад хон бо ҳамроҳии лашкар беруни шаҳр омаданд, бо ин лашкари бегона ҷангро оғоз карданд. Аз байн ҳафтае гузашт, як нафаре омаду хабар дод: амир Дӯст Муҳаммад хон, лашкаре ки бо сардорӣ фарзанди ту буд дар баробари ин лашкар шикаст хӯрд ва талафоти зиёд шуд ва фарзанди ту аз ҷанг фирор кард, пушт гардонид. Дӯст Муҳаммад хон бисёр мегӯяд ғамгин шуд. Дарҳол назди хонуми худ омад, назди зани худ омад, гуфт: хонум, гуфт, фарзанди мо, гуфт, дар ин ҷанг шикаст хӯрд ва аз ҷанг фирор кард, гурехт. Чӣ шармандагӣ! Ин хонум чӣ гуфтанд? Гуфтанд: Дӯст Муҳаммад хон, ин дурӯғ аст, фарзанди ман аз ҷанг фирор накардааст. Ин подшоҳ гуфт: ман барои ту аз манбаъҳои эътимодӣ хабар дода истодаам, ту дар хона нишаста мегӯӣ дурӯғ. Маро аз байни ҷанг омадан нафаре хабар дод ки фарзанди ту аз ҷанг роҳи гурезро интихоб кард, лашкари ту шикаст хӯрд, ту бошӣ мегӯӣ фарзанди ман нагурехтааст. Гуфт: ман бар ту гувоҳӣ медиҳам ки фарзанди ту аз ҷанг нагурехтааст ва пуштам нагардонидааст. Подшоҳ ба дили худ мегӯяд, гуфт ки хай, зан аз дар хона аст, барои тасаллои дили худ ина мегӯяд ки ғамгин нашавад. Аз байн мегӯяд 2 рӯз гузашт, шояд 3 рӯз гузашт, боз хабар омад: Дӯст Муҳаммад хон ва он лашкари бегонаро шикаст дод. Алҳол ин замон ё замони дигар назди ту фарзанди ту ҳозир мешавад. Дӯст Муҳаммад хон чӣ хурсандие ӯро фаро гирифт, давон назди хонуми худаш омад. Гуфт: хонум, гуфт, фарзанди мо дар ин ҷанг ғалаба و آن لشکر بیگانه را شکست داد. الحال این زمان یا زمان دیگر نزد تو فرزند تو حاضر می شود. دوست محمد خان چی خرسندی او را فرا گرفت، دوان نزد خانم خودش آمد. گفت خانم، گفت فرزند ما در این جنگ غلبه کرد، لشکر بیگانه را شکست داد. الحال منتظر وی هستیم، این زمان یا زمان دیگر در کاخ من، در قصر من داخل می شود. این زن خرسند شدند، مادرشان بودند و گفت من لیکن از یک سیر برای من آگاه کن. وقتی من بر تو خبر دادم که فرزند ما از جنگ گریخت، پشت گردانید، تو گفتی نه وی گریختگی نیست، وی فرار کردگی نیست. آیا این یگان حکمت دارد؟ این زن یا برای تو گفت یگان الهام آمده است، یگان خواب دیدی؟ گفت نه، گفت الهام برای اولیاها هست، من زن پادشاه هستم، از کجا بر من الهام می آید؟ زاره کرد، تولا کرد که برای من آشکار کن، تا از کجا درک یافته که فرزند ما از جنگ نگریخت است؟ میگوید این خانم اول خودداری کرد، نگفت، و بعدا گفت مادام این قدر تولا و زاره داری، من برای تو خبر میدهم. وقتی این فرزند در شکم من پیدا شد، من نزد خداوند عهد و پیمان کردم که پروردگارا 9 ماه من از خوراک حرام پشت میگردانم، من لقمه حرام نمیخورم، حتی لقمه مشکوکم نمیخورم، لقمه که ندانم که حلال است یا حرام، از وی هم اعتراض کردم، از وی هم پشت گردانیدم، زیرا میدانم که طلب الحلال فریضة علی کل مسلم، پیغمبر گفتند طلب کردن حلال بر همه مسلمان ها فرض است. کل جسد نبت من الحرام فالنار اولا به، هر جسدی که از حرام آب و تاب می‌یابد وی ارزنده دوزخ است. این زن میگوید من 9 ماه لقمه حرام نخوردم که تا که لقمه من بر خون مبدل می شود و این خون در جسد فرزند می درآید و تأثیر خود در این فرزند می رساند. البته اگر مادری که لقمه حرام خورد، وی لقمه به خون مبدل می شود، در جسد فرزند داخل می شود و لقمه حرام در جسد آدم مسلمان وقتی که داخل شد وی چیکار میکند؟ 9 ماه اعتراض کردم، 9 ماه از لقمه حرام دور بودم و این فرزند به دنیا آمد. و ای شوهر گفت میدانی که پشت گردانیدن در جنگ این بی نهایت امر قبیحی هست، این بدبختی هست. اگر تو میگفتی که فرزند تو در این جنگ شهید شده است، من باور میکردم، لیکن پشت گردانیدن در من باور نکردم، زیرا این من به لقمه حلال به وایه رسانیدم. این فرزند از لقمه حلال وقتی که به دنیا آمده است و به لقمه حلال وقتی پرورش کردم، این شجاعت و دلیری همه در وجود این فرزند تسلیم شدگی بود. محمد طیب میگوید که در پایان همین قصه، وقتی که زن پادشاه وقتی که پرهیزکار شده توانیست، متقی شده توانیست، پس زن آدم عادی چگونه پرهیز کرده نمیتواند؟ وقتی زن پادشاه که تمامی نوش و نعمت دنیا در نزد آنها مهیا هست، بازم این وقتی که وی پرهیزکار شد، وی لقمه حرام در وجود خود که راه نداد، پس زنهای ما و شما آیا نمیتوانند؟ میتوانند. این برادری که از ما درخواست کردن اگر برای فرزند با حیا و خدا ترس اگر تو مقصد داشته باشی، یگانه میتوانی که لقمه حرام بر خانت حاضر نکن و زن خودم تعلیم ده که از هر لقمه های حرام استفاده نکند، انشاءالله فرزند سالم و صالح در خانه تو پیدا می شود. من یک منظره را هیچگاه فراموش نمی کنم. در یک کست ویدیویی که برای خنده ماندن اونم، که یک منظره خنده آور بود و هم مصیبت آور بود، من همون هیچگاه فراموش نمی کنم. وقتی زنی را دیدم حامله دار بود، در همون کست ҳомиладор буд ва ҳамон шикамаш ошкоро намоён буд. Як маърака ҳаст, ба чунон рақс дорад, ҳомила аст, мумкин ки ҳамин рӯзҳои наздик вай таваллуд кунад, лекин бениҳоят ҳамон маъракаи рақса ҳамон обод гирифтааст, рақс дорад. Вақте зане ки дар ҳолати ҳомила бо ин амалҳои дурушту нохуб вақте даст мезанад, фарзанди ӯ чӣ гуна фарзанд мешавад? Агар вай духтар таваллуд кунад, чӣ бача таваллуд кунад, мисли худаш як раққоса аст, ин чӣ дигар? Вай дигар ягон фоидае на дар ислому на дар ҷомеа намеорад. Агар занҳои мо ва шумо дар ҳолати ҳамон фарзандҳо дар шикамшон буданд, парҳезкор бошанд, бо намоз бошанд, худотарс бошанд, иншоаллоҳ аз он фарзанд мо ва шумо дар охир як баракате меёбем. Ва ило агар бероҳ бошанд, ғайбатгар бошанд, кӯчагард бошанд, аз он дигар ту фарзанди хуб талаб накун, ки зан ба манзалаи замин аст. Чӣ гунае ки ҳамин зироата мо ва шумо дар замин мепартоем, ки замин вая қувват медиҳад, замин вая мерӯёнад, ана занам ба манзалаи замин аст. Ассалому алайкум. Ҳазрати домулло, дар бораи ҳамин мурдашӯйҳое ки дар маъракаҳо аз камбудии шахсони мурдашуда сухан мегӯянд, сири онҳоро ошкор мекунанд, чизе мегуфтед? Яъне як бародар аз мо дархост карданд, ки баъзе мурдашӯҳое ҳаст, ки мурдаро мешӯянд ва он камбудиҳое ки дар ҳамон мурда ҳаст дар байни мардум ошкорш мекунанд, ки бадани вай ин гуна ҳаст, бадани вай ин гуна ҳаст. Оё пайғамбар дар ҳаққи инҳо чӣ гуфтааст? Пайғамбар мегӯяд: ман ғассала майитан факатама алайҳи ғафара аллоҳу лаҳу арбаина марратан. Ин ҳадиси ҳоким аст. Пайғамбари худо гуфтанд, кадом шахсе ки як бародари муъминашро, мусалмонашро мешӯяд, тоза мекунад ва он камбудиҳое ки дар бадани ӯ мебинаду ӯро мепӯшонад, худованд 40 бор гаштаю баргашта ин марди шӯяндара, ин ғассола мағфирати гуноҳ мекунад, агар сири ин бародарша пӯшонда бигардонад. Дар дигар ҳадис мегӯяд, ки ва ман сатара муслиман сатараҳу ллоҳу явма алқиёмати. Ин ҳадиси муттафақун алайҳ аст. Касе ки айби як бародара, камбудии як бародарша сатр мекунад, худованд камбудиҳои ин марда дар рӯзи қиёмат мепӯшонад, дар байни маҳшаргоҳ шармандаш намекунад. ҳаст дар асл мурдашӯйҳое ҳастанд, ки дар байни мардум тамоми камбудиҳое ки он бародар дорад вайро хабар медиҳанд. Аввалан, бародарои азиз, мо ва шумо бояд доим тайёр бошем. Чӣ гуна пайғамбар мегӯяд: истаида лилмавт қабла нузули лмавт. Пеш аз оне ки марг болои шумо меояд, шумо доим омодаи марг бошед. Яъне доим коре кунед, ки дар баданҳои шумо ҳеҷ камбудие набошад, то ки баъзе аз ин бародарои мо ва шумо сири мо ва шуморо ошкор накунанд ва мо ва шуморо дар ҳамон олами арвоҳ ҳам чӣ кор накунанд, диққат надиҳанд, ғам надиҳанд. Макун ғайбат агар ақлат тамом аст. Саъдӣ мегӯяд, ин ғайбат аст. Макун ғайбат агар ақлат тамом аст, ки гуфтори ту дар ғайбат ҳаром аст. Агар айби ту гардад бар ту зоҳир, ба айби кас куҷо пардози охир? Ҳамон одаме ки сири як бародарро ошкор мекунад, чӣ аз мурдашӯш бошад, чӣ аз муомилаҳои зиндагимон бошад, чӣ дар ҳамсоядоримон бошад, ҳамон касоне ки вақте сири як бародарро ошкор мекунанд, худшон беайб ҳастанд. Вақте онҳоро Саъдӣ мегӯяд, худта назар кун, ту сар ба сар ту айб дорӣ, нуқс дорӣ, камбудӣ дорӣ, пас айби як бародарта куҷо мековӣ? Куҷо як бародарта ту шарманда мекунӣ? Ҳатто дар болои гуноҳи бародарро дидӣ, ваям банда аст, вай бекамбудиву бегуноҳ намешавад, вая ошкор дар байни мардум нагӯ. Ҳотами Асам, худо раҳмату мағфират кунад, чӣ як авлиёи бузург буданд, ки пеши вай мегӯяд мардум бисёр муроҷиат меомаданд, ҳар гуна мушкилотҳошонро назди ҳазрат меомаданд, баён мекарданд, ҳазрат ба онҳо тавсияҳои нек медод. Рӯзе мегӯяд як пиразан омаданд, як кампире омаданд назди Ҳотами Асам, барои чӣ камбудии зиндагие доштааст. Ҳазрат вақте мегӯяд ки назди Ҳотами Асам даромаданд, Асам гуфта арабҳо кара мегӯянд, ин лақаби Ҳотам Асам, амин карӣ аз куҷо пайдо шуд? Мегӯяд вақте ки ҳамин кампир ки назди ҳазрати Ҳотам даромаданд, вақте хостанд ки нишинанд, ки ҳамин кампира бечорара бодаш мега баланд баромад. Ҳотам мегӯяд ина шунид, шуниду дарҳол гӯё ки нашунида бошад. Ин пиразан бениҳоят хиҷолат шуд, бениҳоят хиҷолат шуд. Дигар қудрате намекард ки он мушкилоте ки дорад назди Ҳотам баёнаш кунад. Бениҳоят як миқдоре нишастанд. Ҳотамам хаб буд, кампирам хаб буд. Баъд ин кампир гашта гуфтанд: э Ҳотам, гуфтанд, ман як мушкилот дорам, назди шумо омадам. Ҳотама бинен, одами мусалмона бинен. Барои оне ки ҳамин кампир хиҷолат нашавад, сири вай пӯшида бимонад, ба сӯи ҳамин кампир гуфт: модар, гуфт, баланд гап зан ки ман кар ҳастам. Баланд гап занин, гуфт, ман кар ҳастам. Мегӯяд ин пиразан боз баланд гуфтанд. Боз Ҳотам гашта гуфтанд: модар, гуфтанд, бахшиши зиёд, ман бениҳоят кар ҳастам, баландтар гап занед. Ин кампир мегӯяд дар дили худ шод шуд ки ин амали мара ин Ҳотам нашунид ва хиҷолатш аз баданаш гум шуд. Мегӯяд ҳамин Ҳотам баъди ин кампирро аз хона ҷавоб додан, ин кампир 15 соли дигар ҳаёт дид. 15 сол ҳазрати Ҳотам дар беруни кӯча ҳатто ки кар мегашт ва тамоми мардум вая кар мегуфтанд. Вақте ин кампир аз дунё гузашт, боз ҳазрати Ҳотам мегӯяд асли аввалаи худ боз ҳамон ба мардум муомила карданд ва ҳамон гӯши шунавои худа боз дар байни мардум ошкор карданд. Ин аз ҳаққи бародарӣ. Шар нест ки ҳеҷ одам бекамбудӣ нест. Ягона бенуқсу бекамбудӣ ҳамун зоти пок аст. Ҳамаи шумо гунаҳгор ҳастед. Бовар кунед, авлодҳотон агар варақ зананд, чӣ камбудиҳо дар авлодҳои шумо ҳаст. Шар нест. Шар нест духтари фалонӣ ин такард, зани фалонӣ ин такард, бачаи фалонӣ ин такард. Ино айб ҳастанд, шарманда мешин. Ин забона Худо барои ин надодааст ки айби як бародарро ошкор кунӣ, айби як бародарро ту биҷӯӣ. Ин забон барои ин наомадааст. Бениҳоят шармандагӣ ҳаст. Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Саволи ман ин аст: баъзе аз касон дар намоз бо ҷомаю ришашон ва ангуштонашон бозӣ мекунанд. Ин чӣ ҳукм дорад? Дар асл намоз ин сутуни дин аст. Намоз ибодате ҳаст ки мусалмонро аз кофир ҷудо мекунад. Ягона ибодате ҳаст ки банда бо худои худ роз мегӯяд. Бояд ки дар ҳолати намоз мо ва шумо ҳеҷ ҳаракатҳо надошта бошем, ба ҳеҷ тараф нигоҳ накунем, на ба ангуштмон, на ба ришмон, на ба ҷомамон бояд ки бозӣ накунем. Дастҳои мо ва шумо зери ноф баста, чашмҳои мо ва шумо фақат ба саҷдагоҳ бояд назар кунад, на ба ҳар ҷониби дигар. Ин намоз аст. Пайғамбар мегӯяд: ан таъбудуллоҳа кааннака тароҳу фаин лам такун тароҳу фаиннаҳу ярока. Шумо Худоро чунон ибодат кунед ки гӯё ки Худованд назди шумост ва шуморо назорат дорад. Ин чунин Худоро ибодат кунед. Тасаввур кунед ки Худованд назди ту ва туро нигоҳ дорад. Ана ҳамин хел ибодат кун. Мегӯяд рӯзе пайғамбари Худо нигоҳ карданд ки як тӯда мардум бо ришҳои худ бозӣ мекарданд. Чӣ гуфтанд? Гуфтанд: лав хашаа қалбу ҳаза лахашаа ҷавориҳаҳу. Агар дили ҳамин банда тарсананда ба сӯи Худо мешуд, ҳар оина ин ба бадани худ бозӣ намекард. Бояд тамоми аъзоҳои мо аз Худо битарсад дар ҳолате ки мо дар намоз рост мистем. Ҳотами Асама боз мехоҳам як қиссаеш ёдам омад. ҳамин Ҳотами Асама вақте мепурсанд ки ту вақте дар намоз мехоҳӣ ки намоз хонӣ, чӣ гуна намоз мехондӣ? Мегӯ вақте ки вақти намоз мешуд, ман таҳорат мекардам ва дар болои ҷои намоз меомадам. Як муддате менишастам ки тамоми аъзои ман ором гирад. Вақте аъзои ман ором мегирифт, рост мешудам و تصور میکردم که قبله در پیش من است و خود را تصور میکردم که در بالای پول صراط ایستادگی هستم و چنان تصور میکردم که در طرف راست من جنت است و در طرف چپ من دوزخ است و چنان تصور میکردم که حضرت عزرائیل در پس پشت من ایستادگی است و گمان میکردم که همین نمازی که الحال من میخوانم آخران نماز من هست. شاید که من به نماز عصر نرسم، شاید من به نماز شام نرسم. این تصور میگه در خیال من میگذشت. و دیگر چیزی که مرا میترسانید این بود که آیا این نماز من نزد خدا قبول شد یا نشد. حاتم اصم میگفتن این گونه من نماز میخواندم. البته ما و شما باید پیرو حاتم اصم باشیم، باید پیرو دوستان خدا باشیم، باید پیرو ابوبکر باشیم. ابوبکر میگه در نماز میدیدی گویا که یک چویی که در زمین خلاندگی است که حرکت ندارد، مثل همون حرکت مثل همون نماز میخواند. حضرت علی میگوید وقتی نمازخوانی می آمد گویا که همین یک جریان الکتریکی زده باشش، میلرزید. میگفت من نزد خالق می ایستم، نزد ذاتی می ایستم که اگر در یک میجه زدن دنیا را چپه میکند، نزد او ایستادگی هستم، نزد ذاتی هستم که وی ذات گفتگی هست که این عرضنا الامانة علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملناها و یشفقن منها وحملها الانسان انه کان ظلوما جهولا. من نزد آن ذاتی هستم که همین نماز خداوند کوهها را پیشنهاد کرد، آسمانها را پیشنهاد کرد، بحرها را پیشنهاد کرد که همین نماز قبول میکنین یا نه. کوها میگوید حضرت علی با این بزرگی ترسیدند، گفتند ما نماز قبول نمیکنیم. و حملها الانسان، نماز انسان قبول کرد. پیشنهاد آدم کردن نماز قبول میکنی؟ گفت بله قبول کردن. وقتی که کوها با این بزرگی که طاقت نماز نداشتند، پس وقتی من نماز خوانم چگونه حرکتی در نماز کنم؟ انا همچنان باید که ما و شما نماز داشته باشیم. خدا رحمت کند صوفی الله را، همین عبادت های ما و شما را دیده میگوید که دل جدا زبان جدا باشد، او کجا طاعت خدا باشد. دل جدا زبان جدا باشد. در زبان تو نماز خوانده ایستاده ای، لیکن دل این نماز تو را تصدیق ندارد، دل تو در دیگر جا هست. دل جدا زبان جدا باشد، این کجا طاعت خدا باشد. جسم در خانقاه و دل در سیر، این چنین بندگی چی خط و چی خبر. جسم در خانقاه است، جسم ما در بالای جای نماز است، لیکن دلمان در سیر است. این چگونه عبادت است؟ میگوید دست در سبحه زبان در یاد، این چنین بندگی. دست در سبحه زبان در یاد، دل در آرزوی دنیوی فریاد. در دست ما تسبیح داریم، سبحان الله سبحان الله میگیم، لیکن دل ما فقط محبت و میلش به سوی دنیاست. میگه ظاهرا خود حرقه پوشی ها، باطنا خود مکر و فریبی ها. بیرون تو میگوید اگر نظر کنیم تمام لباس اسلامی در بر تو هست، لیکن در درون مکر و فریبی ها وجود دارد. در آخر حضرت غضبناک شدن، گفتند این چی طاعت چی بندگی باشد، مردنت به که زندگی باشد. اگر همچنان تو خدا را عبادت کنی، همچنان بی پروایانه عبادت کنی، از این گونه عبادت مردن تواری بنده بهتر است. السلام علیکم اکی داملا. در قبرستان ها بالای قبرها عمارت ها شده ایستاده است، آیا این درست است یا نه؟ در اصل امروز باز چه یک بدعت، چه یک بدبختی بالای ما و شما آمده است که بالای قبرها را چی بناهای زیبایی می سازیم. حالان که رسول اکرم نهی فرمودند ان یقعد علی القبر و یقصص ان یبنى علیه. پیغمبر خدا میگوید که من نهی میکنم شما را، باز میدارم اینکه در بالای قبر ننشینید. یعنی وقتی شما قبرستان رفتین بالای قبر یک برادر ننشینید و دوم اینکه در بالاهای قبر شما عمارت بنا نکنید. در حدیث دیگر میگوید پیغمبر نه عن ان یکتب علی القبر شیء، شما را من میکنم که در بالای قبر چیزی ننویسانید، مکتوب نکنید. اینها نهی از پیغمبر ما و شماست. قبرهای ما و شما باید عادی باشند. بالای قبرها به نهایت خوب می شود که شما یک درخت شینانید و یا آب دهید تا وقتی که وی سبز است. وی در حق مرده های شما اگر بعضی بچه های داشته باشند که تبارک خان نباشند، یاسین خان نباشند، از همین خیل فرزند همون درخت بهتر است که در حق هم پدر مادری وی تسبیح میگوید. این عمارت ها را بالای قبرها نکنید. بعضی ها باور کن وقتی در قبرستان جای عبرت است، وی جای شهر نیست. باید انسان عبرت گیرد که امروز برادر من آمد، فردا من اینجا چیکار میکنم، مکان میگیرم. بالای وی اسراف است، اسراف. در مسئله ها میگوید که اگر قبر کن، ببینین اسلام مبادایی که اگر در وقتی گراندن مرده خواه کرته خدا، خواه ساعتی خدا، خواه بیل خدا، یعنی چیزی از اشیای دنیایی که بابای آدم محتاج است اگر فراموش کند، در اسلام کندن قبر دوباره اجازت نیست. لیکن برای آنه که یعنی اشیایی که مردم به او احتیاج دارد وی در اونجا پوسیده ویران نشود، دوباره کندن قبر اجازت است تا که وی در داخل همین قبر اسراف نشود، ویران نشود. بین در قبر حتی در لحد خشت پخته را ماندن مکروه است میگوید. برای به خشت پخته مردم زنده احتیاج دارند. یا تخته نگذارید میگد، فقط همان توده خاک لایه که هست با همونها شما دهان لحد محکم کنید تا که همون اشیای مالی که ما با او احتیاج داریم در داخل قبر اونها اسراف نشود، نابود نشود. به نهایت خوب می شود همون پولی که شما در بالای قبر صرف میکنید فقیرها و مسکینها را دین در حق پدر مادرتون دعا کنند. صوفیه حضرت مولوی جنونی میگوید اگر گورت همه نقش و نگار است، اگر در بالای گور قصر کنی، گنبدها بریمانی، فنتنها کنی، اگر گورت همه نقش و نگار است، چی سود پور در لحد گر اژدهار است. چی فایده دارد وقتی داخل قبر اژدهار داشته باشد؟ بیرون قبر فسان نکنین، بزیب نکنین، داخل قبر زیبا کنین. کاری کنین که در دنیا شما عملهای بهتری نکنین، این نقش نگار داخله افضل تر است. حضرت میگوید مشو در مذهب ظاهر پرستان، به باطن کوش بشنو پند مستان. ظاهر پرست نشو، فقط باطن میگه پاکیزه کن، داخل زیبا کن.